лабай Ты да куҷои Расул? Мо да калянем аллакай. ма худи ҳозир да поиз шиштам. бибиҷон ма давай да свидания гуфтам. ждат кунем мара. расидем. ҳе ҷуров. Нигоҳ кун Расул омад. Байҷадам. Расул. салом мехчапарак тоқчапарак. Расул, тамом омадӣ? тайёрам мерем ака. Аҳа, мошин биё. тайёрам хе. То хокистар шидан истироҳат мекунам хокистар. ака. хокистар Пенҷай. хокистар ма хокистар ахоти бордам. бобин Расул. тамом ма Расул, рафтам. бо ту куҷо? Инама айба намедунӣ? Ярумона усу кардем ки ай мо сраза грехтӣ. шумо ноҳақ ҳастед. Ту мара нагу ки чӣ дуруста чӣ нефармай бобой. сен шумо чӣ даҷа ҷанг кардисен? одамо ай поиз қафо мемонанд. аз дастаи шумо бошам ма даҷа қафо монду. бо бефурмадам. Инама оромӣ танҳо оромӣ. ором ша. хуртовне ки зур гузашт. хеле ба мазза буд ки гузашт. бахшиш уҷа ҷои маяй. уҷа ҷои маяй. Багза. гап нест аҳмад. қай биёма бигзарам. бахшиш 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 ҳамин сумкама дар ҳаминҷа монам. ҳамин сумкам ғам дод. ба фикрам ки ма ғавсам. мара зан ресиям. бахшиш ки нофортон кардам. лабай Расул, куҷо шидӣ ту? ма дар поездам. Дар поиз? ҳамихи шид натонистам фуромадан. гӯш кӯ я стансияи дигари да бурем бесен. ауҷа як ҷой мерем. чӣ гуфтӣ? ба як чиз дигар фикри маро накунен. уже маята барои худам ёфтагиям. ҷураҷон. рӯбарум штагиай. мӯҳои зебо, чашмои девона, лабои ширин. Ту чӣ ҳозир ҳамаи аъзои бадан шуморо гуфтанӣ? Галези чӣ гуфтаси? девонаи забони хиндугиро намедонад. бебе маро ку нигоҳ кардисай. ӯ ба фикри ба чашмош меҳри ишқша фаҳмондеса боша. ҳай биниш ку брат, мумкин кур боша. девонаи чӣ ту? кур несай. неки оста ишқ ма кур мешава. тамом басай гудакбозӣ. карочи дар асномкаи дигари маро ждат кунед. ма боша дили ит чӯҷаро биём. мумкин катим бармша.